якчанд наворҳои Муҳаммад Тағоевро ки аз шабакаҳои иҷтимоӣ дидаму гӯш кардам, боиси нафрати ман гардид. Яъне Муҳаммад Тағоев як нафари пучсаводи беақли, бедарки, бефаҳмиш нисбати ободии ин миллат, нисбати пешравии ин миллат суханҳои бемавриду беасосу ваҳшиёнае гуфтагӣ ҳаст, ки бояд ҳар яки мо ҷавон, алахусус ҷавонони огоҳ аз ин суханҳои ин бесаводу беақл огоҳ бошем ва дарк кунем ва бо анамин ободии имрӯза, бо неъматҳои истиқлолият муқоиса карда ба қадри анамин неъматҳои истиқлолият бояд расем. Ин нафар бо супориши анамун нафарҳое ки дар ҳизби террористии Наҳсати Ислом қарор доранд, бо супориши ҳамунҳо, онҳо ки ободии ин миллати мо дида наметавонанд ва чашми диданам надоранд ва ба ободии анамин миллат мехоҳанд халалдор шаванд, бо супориши ҳамонҳо нисбати ободии ин миллат ҳар хел суханҳои бемавриду беасос гуфта истодааст. Бояд мо огоҳ бошем. Ва ин Муҳаммад Тағоев нафаре ҳаст, ки имрӯз боиси нафрати анамин панҷакентиён, боиси нафрати тамоми мардуми Тоҷикистон гаштааст.